Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, нафароне ки бори аввал дар канали мо ҳатман обуна мешавем, лайк мемонем, нашод реклама дар номерҳои поён буда муроҷиат мекунем, ҳатман барои фурӯхтани хона реклама кӯмак мерасонем. Хоб айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Сино 2, хонаи фурӯши ана ҳамин аст дӯстон, пеши масҷиди Қатар. Ана масҷиди Қатар, хонаи фурӯши ана ҳамин аст дӯстон. ҳозир дар омада ба даруни хона полни маълумоти пурра ин хонаро медиҳем дӯстон. То охири видеоро тамошо кунед. номерҳои соҳибхонаро мемонем, занг мезанем дӯстон. аз он тараф дарвоза нишон додем, аз ин тараф дарбича дорад. ноҳияи Сино 2, маҳаллаи Навобод, масҷиди Қатар. хоб ин дарбичаш дӯстон. 5 сотиқ замин, 6 дархона. ана дарвозае ки ба навор гирифтем. Квадрат 180. об свет доимӣ. хона ба чизи чораш фурӯхта мешавад. хона ба кирпичи сурх бардошта шудааст. аз тарафи дасти чап ҳоҷатхона. ҷо напори обашро мебинем соз аст. септик. ҳозир аз якум хона сар мекунем. инҷо меҳмонхона аст дӯстон. 180 квадрат гуфтем. ба чизи чораш фурӯхта мешавад. танҳо курпача мегиранд, тамом. ҳамон чизҳояш меистад. авли полни брусчатка. ростак як хол. з тарафи дасти чап як хона. дуюм хона ростакӣ. хоб инҷо ҳам хона аст дӯстон. ҳозир аз ин тараф ба навор мегирем. инҷо якто кухни, таки кухня мешавад дӯстон. кухни гарнитур, триза, як комната барои шиш. триза аз тарафи ҳавлӣ. тризаам комнатае буд. инҷо як душевои дигар аст дӯстон. ҳоҷатхона дар пеши дарвоза. полни кафе.
хоб дӯстон, хонаро ба навор мегирем. ин хонаро ранги ҳамон хона аст дӯстон. як калидор, як хона аз тарафи дасти рост мешавад. як хонаи дигар аз тарафи дасти чап. хонаи калон аст. ростаки як хонаи дигар. اینجا جا برای کت. خب دوستان، ҳамаи ҷоша ба навор гирифтем. як бор дигар маълумоти хонаро медиҳем. хона қарор дорад дар ноҳияи Синоду, маҳаллаи Навобод, пеши масҷиди Қатар. ана масҷид дӯстон, пиёдарав ягон 60-70 метр роҳ аст. пушти масҷиди Қатар. замин 5 сотиқ, 6 дар хона, 180 квадрат. хонао ба кирпичи сурх бардошта шудааст дӯстон. хонао ба чизи чорааш фурӯхта мешавад. септик. нархи ин хона 1 миллиону 350 ҳазор сомонӣ. боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 915 14 13 25. дар ана ҳамин номерҳо ватсап ҳаст дӯстон. занг мезанед. соҳибмулк маълумоти пурра ин хонаро медиҳад. раҳмати калон барои диққат. нафароне ки канали моро дастгирӣ мекунанд миннатдорем. лайк монданро фаромӯш намекунем. нашуд реклама дар номерҳои поёнбуда муроҷиат мекунем. ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон. хоб, раҳмати калон барои диққат.